салом дӯстон, ҳоли шумо қарор доред дар канали Барори Кор. Ҳар якта мехоҳам ки раҳмат бигӯн, комментар менависен, лайк мемонен, гап хабар мекунен, гапто надонум. Ирӯз як барномачаи бобӣ кардем, бисёрит мегуфтем ки как бута ма қатъи акай снат гапҳомон грехтагай, ига бовар кунед дурӯғай. Ирӯз меҳмони мо Снат Шарипов як одаме ҳастае ки ласхид кардагай, батла пеш бурдагай, батли тоҷика. Акай Снат, ҳазор раҳмати калом брат, омадӣ, як сухан кардем, гапа кага бишна дар замина монди, омадӣ. Ина бародаро, ина Акай Снат, ина бахаи Барори Кор. барои ҳамун мехостум бигӯмтон ки ҳар як гапи паст баланда нагин, тошто как бута ма қатъи Акай Снат дига связа нестам, дига вайда нестам. Хаози замона махализага ки ҳама кори хича бояд пеш бибара. Не ки Акай Снат нашод фаҳмид ки ма батл кардистам, и пешакӣ марам занг зада буд, гуфта буд як пешниҳоди зур гуфт. Ма ҳо гуфтум, не ки накардам, ба охир да эстодум фикр кардам, гуфтум бояд ки ҳамаи Акай Снат ҳами гапа гуфта буд, ма бояд ба ҳами гапи Акай Снат мекардам. Акай Снат чӣ гуфтани дорӣ дар подписчикои худат, дар подписчикои Барори Кор? Пече дастида. Пранком кардакам. Биявиз. Салом алейкум ҳамаро мардум. Ҳама зинда боше, сарбаланд боше, ҷой боша набоше, сарбаланд боша ва саломатӣ боша. Чӣ гуфтанем баха? Хай пешраёти дестам молодец, красавчик. Гап нест брат. Баха кадеси конкретно. Гап занед там соз шуда. Охир дига неметарсе ба камера. Дига неметарсе. Вообще неметарсе дига. Мефаҳмам ки пеши камера бирам фақат. Дар ҷои камера бошам ма биём, гуфта медам. Давре пеш кудар будем пиёда мегирем. Ҳозир аввал ҳами камераро медидум, ин прицелша медидум, хо мекардам снайпер ягон дар пешоним кадиса. Гапа гум мекардем. Ҳо гапа 10 бор, 20 бор гап мезадем. Ҳозир як рафтеста. Хай як чӣ бугум та баха ҷон. Ма бахило хирсандам як гала пешрави кадеси. Хай бит камбудиё хича дошт. Кору бор фаъолияти хидмонам дигаву дигашам. Аки ма ҳама вақт мегӯм ки то агар мо ҳама кас якҷо набошем, блогераи худ вай бародараи худ вай кори кадом соҳаи ки боша набоша, вай ташкилотчия вай худ батлера иша уша, агар мо сарҷамъ набошем, ягон чи мо карда наметонем. Мо бояд як чизи ба мазза кунем. Гуфти акай ки бидунам, акай кас мегуфт ку фақат дайду мебурам. Намедонам ба нашад мазза. Я ташкилотчи мегуфт ки фақат як чизи ба мазза кунем. Бахти фаҳмидам. Як чизи ба мазза кунем ки ами подписчикорам бишина тамошо кунам беҳуда не ам хел. Агар мо ҳар рӯз баъд негатив иш куни вайша мекава, я блогер вайша чи мега ҳар рӯз то кай мо ҳам хешавем. Мо бояд нам сарҷамъ шавем, ҳамдигарро дастгирӣ кунем, як видео кунем барои як оводи, як чиз, як моменто мақсад, як кори хайр, як кори мисол, коре ки мисол дар манфиати тоҷикои худмон дар ҳамаи ғарибӣ аслан дар Россия шоб як фоида дошта бошад. Фоида барои кор таксопарк, дастапка мардум ҳам сум кор кардестан, ҳам ту сум кор кардести. Гуфти ки и тебе хорошо, и мне хорошо. И тебе хорошо, и мне хорошо. Что молодец. Дальше больше двигаться кадан мебурад. Акай Снат ами мехоҳам ки якум вопрос ман бутунуд ки ами ягом аз тарафи ягон камбудӣ дидай, ме одамо бисёр мегӯянд қатъи ту наистам, леба тай ма хафа шидагӣ бобой. Не, ма хафа, аки мисол бигем агар ма хафа шуда бошам, ин хафагарӣ кори духтарай. Духтар бояд хафа шавад, мардак бояд дар рӯи мардак гапа гап занад. Рост мегӣ. Ҳамин рӯз ма тура гуфтум, агар видео пагом мебурам, ма ҳамин рӯз тура гуфтум, ин лексиём кардем. Ма тура гуфтум ки мисолам як камбудӣ буд, ҳамин ма да камтар неприятни буд, сера оно ма тура дар ҷой бо бинам салом алейк, кадоме ки дар бораи ту пурсад чӣ одама мегӯм чиста, агар биги ки человек нормальный человек, агар чиста блогер биги, блогери хуб нест. Ё ки ташкилотчӣ фақат ба кадом сабаб калкватсия мекунад. Хит кардӣ? Хидм. Хидм. Ана бест. Ана барои нами кор ма тра дар рӯз мақсад ин гап мегӯм, гапа мегӯм ки мақсад ҳамин чиза ма дидам. Барам хай чӣ хеле як. Ана тошто ман хидм доказат кардам ки тошто ба фикрам ки бо ман мегӯмуд ки ҷое ки ҳасти нести сарбаланд бошӣ, ҷое ки кор мекунӣ кор кун. Ма ягон ту мара кай кадом маракаи дафаъёл кардам, ма отказ накардам. Ҳозир агар ма висакамер намешдам, ман намеомадам аввал. Снат Шарипов. Не то что Снат Шарипов, просто ман мегуфтам хай чия чорта батла ман намерам. Лекин ту сухан кардӣ. Уҷа бародаре буда ки дар мисол участвовать кардаган, биби мисол хак додарай дамавай. Дар уҷа бо ки буд? Стёп омадагӣ буд, додарай Сиван да батл буд, омадагӣ буд мисол. Дали шо буд. Ҳама шогирдом мақсад дар уҷа буданд чандташ. Ма бухтам мисол сухан кардем, ман хестам омадам. Аки даш мисол уҷа хилда видне барои чӣ ма дига мисол
دیگه دام ندارم ما یگون کار نکردم یگون بات حد پویزای ما گفتم کو داشی باشه لوگو اینا با معرکه دفرت اومدم اینا برای یک معرکه دیگه ما اومدم تویست یگون خفگی نیست ما دختر ما خفا میشم چطور بچه کو اینا دیده سین کو بیسوی تو میگفتن که اکایس نات چوا نمیره یگون اینترویو نیست ایلی یگون گپ خبر نیست بینش ما اون گپ چاپ شده نید اکایس نات خیلی بده همون خواستیم درست ایلی آدم هم کار داره بخش پیش گپ ده همینجا در ویدیو بگو کی نه برای ما طرف فقط سه تا ورسا میکنیم که ایخه بک ایخه خوبتره برای تو چون من شاتش خوردم قطی ماکس برنامه کردیم قطی ماکس برنامه کردیم اکای ماکس مرا اتوی گفت که قطی سنات خیلی قطی اکای سنات سیویازتون هستای من همین گپی که روز میگم بودم جان گفتم که وقتی که اکای سنات فهمید که ما باتل ارگانیزovat کردم باتل را کردم این آدم مرا همین اکای سنات خودش مازندرد گفت که بیا جدا بشینیم کنکن چخچخ کنیم چیزی که ما سوختگیم نه این فورا که ترام بسوزی ما گفتم گاب نیست درجه با تلفن هم گفتک نه که ما ناتوری گفت که بیا بشینیم جدا چخچخ کنیم باید گفت خونه بیا در خونه بشینیم چخچخ کنیم میدست уже яму кору фаъолияти хита фаҳмидасти ки чӣ кардасти ки дафти бидаст ки дар бади тастай мақсад ҳамаша дидасти ана фикр мекунам ки озбо камтар як дигар бо хушуртар мефаҳмӣ бо хушуртар дар гапи мебиём дар гапи ман меояй мақсад уже дертар мешад лекин дер намешад чӣ бигум та просто мега агар ихе мекардам бо зудтар мешад да бага хай ки рост меги акоди агар як тарафи дигар бигирем ту чӣ кори кардаси накардаси плюси хита реклама салом дӯстон дар шаҳри санкт петербург дар кудровский проезд дом 4 як баробадари тоҷикимон детейлинг студия ҳуркадагай барои мошинои шумо ягон хурушидагай полировкаш мекунад даҷе краскаи шумо дар кор нест либо ягон ҷо мошин бампери шикастагай мегира бампероша соз мекуна бампери нав дар кор нест дили салони мошини шумо чиркина дозадагай скаменкотна химическа мекуна тамошош мекунӣ мебиниш мегӯянд ки нав мошинтон аз салон харидаги барои маълумоти пурраро фаҳмидан ба занг задан дар ин номерои болои экранбудагӣ занг бизанӣ именно айноми бахай барои рекорд гап бизанӣ бо 20% дига шуморо скидка мекунам ногуфта намонем мир вашему дому бахал вас в гостях let's go барои рекор компания мисол таксопарк бо мисол доставка барои рекор аст авиакасса аст мисол дигар шастай и барои ту мисол беҳтарин корро ту вибр карди рафтасти лекин ба ҳар ҳоле пастаратсака ки як лиқмае ки мисол ту кор мекунӣ ҳалол кор куниву ва як лиқмае да як касе метия ки вай ҳамро ҳалол бигира корша буд куна ба ҳамро лиқмае ки мети бо ту бидонӣ ки даки додасти ҳамро хит кардим баъд бити ки паго бо як лага дига дадаи кунуз бизана бо раҳмат ҳамна гата мисол и хуб намеша бо туҳмат кунанд халишидагай ду батлери ай тоҷикистон омадан ҳама халишид гуфтанд ки каврои типа ай қафон гап ровардан ки ҳама гап хабарай неки мо одам агар ягон бутуна биёя агар минуси ма боша биёя медарум гап баха мо як феъл дорем ки ма мисол мо чиро дар назар дорем агар мо организатори шудем бояд мо чикор кунем фақат як латара бигирем куниваро тоза карда бигардем мақсади гап нея и кор хатоай барои мо как всегда мар ҳами додихидо еврей меганаш хавая рост меган вақто додихидо одам мара вақте ман сар кардам дуромадам аудитория ман хеле кур дуромадам фаҳмиди на мардак мара сад мегӯфт бача ту амира правил накардаси мегуфтам ҳама садай лекин ма на тури гапи додихидо ман наомадам вай гуфт ки додихидо гуфт ки максимально кор ки ту истифода баре ва истифода набаранад фаҳмиди айна барои истифода барана бо ҳам туҳматам кардам ту ҳама мехемис ҳам хаст кантра хати кор куҷура ман як насам бер хати ака як коғазай барои ма ва як коғазай медарониша мера барои ма основной сухани мардак будан ва мардак сухани мардак кардан дига чай хел мекунам ки ами гета 50% ами одамое ки ами вай мекунанд да сухан мекунанд сухан да гапошона местанд ма бо гуфтесам ки ма дуромадам хайхи шоид зиндае ки ман сухан кард суханаш на танҳо пул любой корда ки вақте сухан кардам суханам даист додум а вақте моментое буд ки гуфтам биё коғазиш кинем ма гуфтам охи ту мардаки ки охи ма ту дат бовар дорум ма хеле кардам ки озам даму солои 90 мақсад мардаки мақсад ҳастае да камтаре ки дар баданашон ку як хешдак ма дар назар дорум ҳамаш не васае бачаи дастои нишам
Не, конечно, аст. Мо қатъи на самом деле ами кай навик нашудем батл бо ами гап хита нагирифтум беқоғазӣ кардум вроде ки ози ба план ҳамхе рафтестай хайна навик уже омад гад мегум ки мардак питер ки омад значит по плани мутахилит мера неким омад агар мисол дар тоҷикистон мешиди ҳолат даҳо неким то что да иҷаи ҳама 100% батл чотка меша ягон камбудӣ дар тарафи ё ба фикр ки намеша барои ки мардак уже омад пастаратсия мекунад ки мақсад бигира чӣ куна чотка куна ва бе камбудӣ мақсад дар даговор чӣ хеле будам куна нашуд ҳамин батли мо чӣ гуфтанед ягон камбудӣ ягон гап хабар ҳастай нашуд ин батле ки не дидестам вроде всё нормально рафтест хайпотон чотка рафтест просмотротам нормально ман фикр мекунам ки мардум меоя билет арзон кардаги 700 рубл кардаги бо 700 кардагиум напме кадом касай барори кор ҳамун билета ки бихара билет бихара тоҷикистон любой кунҷи дунё ҳамун билет номерация дорад ҳамун номерация сурат мегардад ватсапи айвакаса ин партия фотошоп манчи не вай даҷа я номер мебурӣ ҳамин например вақранги промокотай ҳамин например 007 боша 007 рӯй кардан задан ҳамин зелёни меша не вай даҷа например я номерай ку ҳама вақт я хорошо пускай мардак бихара билет ин авиакаса хадагар ягон билет самолёт бихаре дар бародартон дар отатон дар диятон дар любой кас бихаре амро нишон мете бо бепул буда 700 рубл сикта меша батл ҳама одам мекунад ме кадой мебиёрем тме биёя ка либо тме биёй ҳамон батло типа медурӯ тамошо мекунем бесплатно ма биомада чи хай гуд амя томя вай мезанам наклейка ҳам номерация ёдаста телефон дар даст гирифтем девонаш буда ба худо рост ми надодӣ гирифти буромадам ба гирифтум даласхид даласхид надодӣ да батл дарего бача даласхид вай медони уҷада бояд ма ҳамаам даже контракте ки подписат кардам ба эцо ҳамҷода даже дар контракт буд ки историс накунеги бекардагим фаҳмиди барои чи ки вай серьёзно пули калон фирастод ки буд ба ҳамун хотир ман дар худ надидам ҳамҷо ман медонам каси 400 одам дуромадаю неким хайка ман медонам ай бики не на самом деле ҳамун ласхида ма даже ҳамун ласхиди хилед ки якмаш буд ба фикри димиш рафта будум ҳамҷода даже ма хилед гуфте ки пул нате будро поста телефон табути бо ма да ҷо ишта будум ки пеша прямо ами одам мезанам ки хуни пара ҳамҷода ишта будум ҳамҷода дуромадум хай кас над то есть ҳамин барнома барои чи буд барои сабаби буд ки мақсад мефаҳмидагиш буфаҳма ки мо нормали аст ҳама 100% ягон гап хабар неста ягон чиз неста агар барои ҳамин барнома кардан мақсад байни мо ягон вражда ягон чи неста ма тура мегӯм ки ягон чи неста ту боши ма бо мегӯм ки даже шараб хади чанд бор гавдан барачкати ҷам бор гавдан ки бақа чӣ кори кардиса ба мефаҳма гуфтагим бо даже дертарак мешашавд бисёри бад кори кайсам ҳавобаландӣ кайса гуфтуму ата гуфтум қан шабзана пеш рафтиса мардак чӣ кори мекунад шаваша гуфтум мо дар барномаи макс мегӯм гуфтак ма гуфтум аввал на самом деле қатъи акай снад бисёр ҷо мерафтем баёи дастаи вақт зам мезад иси биё ҳозир на самом деле ин мо як 2 моҳ шида буд ки еси зиёдтар наштагӣ будем якҷоя зиёд 2 моҳ зиёд шида буд чанд қа шида буд хела шидам ай ҷиҳат ма чор моҳ дар тоҷикистон будам хай боли қариб 1 сол шид мо қатъи кас на дар ҷоштагӣ нест набудем вай накардем бисёр мардум хиёл кард ки мо қатъи ё например қатъи акай снат мо чапем не бародаро и кори хатои фикри хатоай просто ҳама хешид и одам кориш бисёр буд ма корум бисёр буд например ҳамин коро ҳама хешид неким акай снада ма ба худо гап надорум вақте ки ма блогер намегам химам вақте ки ма ҳамин нашод репеб набудум пахсайн реклама мекард дар батлои лига батл кардаги буд дар питер реклама вай буд баннер дар пушт буд дар любой ҷо любой хел дастгирӣ кардагия нашод реклама ма акада гап надорум чӣ хел зид акайснада зид мебурам ки ма ҳаминқадар чӣ мекунам мегардам ҳаминқадар қатикадоми мегардам реклама ёки интервю ёки мегам ма ки ма дар шумо интервю вообще да
реклама меган, хай хтон агар аҳамият дошта боша, ман любое время сообщество бепл, сюжет бепл, инстаграм да свайп мекунам, чӣ мекунам, сторис мекунам бепл. Мақсад ман ҳозир хеле бугам ки агар сир кунам биёй биги ки ман чанд сумаи реклама кор кардагӣ, ман ягон сумаи реклама кор кардагӣ. Хамахам дами соаст намедонам. Ты бояд чиза фаҳмӣ, хай бояд дани момент ба фикрам ки кори хута пеш бурда. Барои хай ягон саволи дигар дошта бошем арама. Я саволи дигар ки чӣ мехали пол нит ами ютуб бигим буромади бирафти нести да ютуб. Хай мақсад Последний видео ягон как минимум я моҳ 2 моҳ пеш буд. бошагар консерт организоват кардам. Консерт организоват кардам. Ами консерт Москва, Питер. Бисёри бад вкладоват кардем, бисёри бад минусда рафтем. Бар ҳамин сабаб Не, барои сабабам не буд. Ман гуфтам ки тамом. Ман полни дигар ки сторно консерт да мегзарам, гуфтам кино да мегзарам, гуфтам дигар тамом, ман дигар блогерӣ намекунам мақсад. Фаҳмидӣ? Гӯясно фикр кардам, ака 2023 ягон чӣ мекунем. ҳозир ният дорем ки бо як самолёта кам парем бо. Хай бона хеле ният. то хеле батл матл ахдашдар накунам. Як в данный момент мумкин ки не. Дай мамин мумкин ки не. Мумкин ки не, ман гуфтагим намекунам ку вообще. Агар ягон вақти соаташ биё ки бачаҳои дастҳои никати агар ҳамкорӣ кунам, мумкин бикунам. Хеле время мешава ки ту аму аудитория ки ҷамъ кардагӣ, например именно ютубда буфурӯшӣ. подписчикое ки одамо ки хита балечки мекунан вай одам гуфтам ки агар одам агар аудитория намисол ман бисёр одаморо медонам ки канал мекунанд, ҷамъ мекунанд. yes ҳастан хеле бисёр. Фикр мекунам ки хатоай фурӯхтан ҳама чия. Лекин ҳар чӣ шиданаш мумкин ай. Ман мумкин ки нафурӯшам, мумкин ки битем. Мисол ҳама хелам казда. Мумкин ки ягон одами наздик да ягон барои ягон кориш, мисол ягон вақт ягон хубиш расидагӣ ай ман мисол мумкин бит мисоли гап гуфтам. Но ман фикр надорам ки ака мисол як бародар дорам, акам ай радно ман гуфтам ки ютуб да битед накун дига блогери мақсад мега. Ман амро кам гӯш намекунам, лекин хато мекунам, гӯш намекунам. чӣ хеле ки ман хато кардам, акайс гӯш накардам. Не, ин хато намешава, медонӣ чӣ? Гӯш мекарди мақсад барои худ фоидатар буд. Мисол ман тара гуфтам ки кадом маъракаи мисол меша, ман тара плюс худ гуфтагим, мисол советоват кардагим. Советоват кардан қати любой кас хуб ай. Хат агар доно ҳам боши, мисол як советоват, як додар советоват сакти. Якам тар бо мисол мефаҳмӣ, меги ки о наҷашт ин хикнем ша зудтар меша. Таваккал ба худо брат. гап нест, рӯзи батл ман обязательно тараш да дорум. Чиста гап хабари. Пешаи батл небраи видео. Хай пранкат, короче, пранк зур гузаштагият. Пранк девна гузаштагия, ма 100%. Пранк агар иҷозат я бобой дами канали хмон неброя, пранки зур шид, пранка талха гап кардан. Хай бачаҳо нагуфта намонем, мир вашему дому. Снат у нас в гостях. Let's go. Let's go. Да, брат.